имрӯз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ назаррас мебошанд. назорати сифати корҳои сохтмонӣ дар биною иншоот дар чӣ сатҳ аст? бештар ширкатҳои сохтмонӣ ба кадом камбудиҳо рӯбарӯ мешаванд? салом арз мекунем ба таваҷҷӯҳи шумо ҳаводорони соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ. пешниҳоди шумост барномаи меъмор аз телевизиони Тоҷикистон. дар ин барнома дар хусуси камбудиву қоидавайронкуние ки аз тарафи сохтмончиён, аз тарафи ширкатҳои сохтмонӣ дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ муайян шудаанд, барои шумо маълумоти муфассал медиҳем. пас бо мо бошед ва телевизиони Тоҷикистонро тарк накунед. дар ҳар давру замон ҳар як меъмор бо дар назардошти вазъи вақт ва гузаштаи таърихи миллати худ лоиҳа кашида бино бунёд мекунад ки он аз як аср ба асри дигар ба мерос гузашта аз таърихи давлатдории он давр шаҳодат диҳад. таҳким ёфтани соҳаи сохтмон пеш аз ҳама ба талаботи аҳолӣ марбут аст. афзун гаштани шумораи аҳолӣ масъулинро водор менамояд ки биноҳои баландошиёнаро таҳрезӣ намоянд. давоми 5 соли охир соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар Тоҷикистон чанд қадами нав гузошт. истифодаи техникаву механизмҳои ҳозиразамон, масолиҳи сохтмонӣ, ҷалби мутахассисони варзида имкон фароҳам овард то иншооти баландошиёнаю бисёрошиёна ва аз нуқтаи назари лоиҳакашӣ хуштарҳу замонавӣ бунёд шавад. сифати корҳои сохтмонӣ ҷузъи муҳими соҳа мебошад, зеро биноҳо холисан барои буду боши мардум сохта мешаванд ва он бояд бехатар, бароҳат ва мутобиқ ба меъёру қоидаҳо сохта шавад. иҷрои сифати корҳои сохтмонӣ ба ӯҳдаи мутахассисони хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон қарор дорад. мутобиқи моддаи 66 банди 7 кодекси шаҳри Тоҷикистон ҳар як сохтмоне ки оғоз мегардад иҷозати оғози корҳои сохтмонӣ аз тарафи шуъба ё ки раёсатҳои ҳамон бахшу меъморӣ ҳамон минтақа дода мешавад. мувофиқи банди 7 моддаи 66 кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон баъди додани иҷозати оғози корҳои сохтмонӣ дар муддати 3 рӯз бояд ин нусхаи иҷозатномаи додашуда ба мақоми ваколатдори назорати давлатии меъморӣ пешниҳод карда шавад. баъди пешниҳод кардан мо муайян карда метавонем ки дар кадом минтақае ки бошад сохтмонро назорат бурда аз аввали сохтмон то ба итмом расиданашон назорати фаъолияти худро ба роҳ монем. масъулин иброз медоранд ки таи 5 соли охир дар ин соҳа як қатор дастовардҳо ва афзалиятҳои хоса ба даст омадааст. бунёди сохтмонҳои хурду бузург рушди бемайлонаи соҳаи меъморӣ ва сохтмон, беҳтар намудани сифати сохтмон, бино ва иншоотҳои бунёдшавандаи кишвар аз файзу баракати даврони соҳибистиқлолӣ сарчашма мегирад ва ин масъулияти бузург ба зиммаи сохтмончиёни ҷумҳурӣ вогузор шудааст. дар сар то сари кишвар, махсусан дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе, иншоотҳои бузург бунёд гардиданд. пешравии кори соҳа аз бисёр ҷиҳат ба баланд бардоштани сифати сохтмони бинову иншоотҳо вобастагӣ дорад. ба назорат фаро гирифтани сифати бинову иншоотҳои сохташаванда аз субъекти фаъолияти сохтмонӣ талаб намудани иҷрои муқаррароти кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон, риояи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ, ошкор ва бартараф намудани камбудию нуқсонҳои дар соҳаи сохтмон ҷой дошта ва ба ин васила беҳтар намудани сифати сохтмони бинову иншоотҳои бунёдшавандаро хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ӯҳда дорад ки солҳои охир дар ин сабт корҳои назаррас ба сомон расонида шудааст. аз ҷониби мутахассисони хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ назорати сифати корҳои сохтмонӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шуда сохтмони 886 иншоот ба санҷиш фаро гирифта шуд. дар натиҷаи санҷишҳо 3135 камбудӣ ошкор гардидааст. хадамот мақоми ваколатдори давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда назорат ва идоракунӣ дар соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар қаламрои ҷумҳурӣ ба ӯҳда дорад. инчунин хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ фаъолияти худро мустақиман ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти маҳаллии марказии ҳокимияти давлатӣ,
инчунин шахсони воқеи ҳуқуқӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятиву соҳибкорон фаъолияти худ ба танзим медароранд. Дар 9 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи мутахассисони хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ барои риоя намудани қоидаҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ 886 иншоотро ба назорат фаро гирифта ба 1443 санҷиш инчунин назорати сифати кори сохтмонӣ гузаронда барои муайян намудани камбудии ошкор гарда бар 845 нафар амрнома ва ба 241 нафар шахсони воқеи ҳуқуқӣ ва мансабдор ҷарима таъин карда шудааст. асосан камбудиҳо дар корҳои оҳанубетонӣ, ҳуҷҷатнигорӣ, корҳои болопӯши бом, корҳои роҳ, корҳои пардозгарӣ, дафтарҳои назорати муаллифӣ, назорати техникӣ ва инчунин дигар камбудиҳоро дар бар мегирад. сабти барномаи меъмор дар чанд иншооти ноҳияҳои шаҳри Душанбе ба санҷиши нозирони хадамот рост омад. ёдовар мешавем, ки дар кӯчаи Рустам амаки дуи ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, ки дар заминаи бартарафсозии ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Хитои бозор, маҷмӯаи биноҳои истиқоматӣ бо дар назардошти муассисаи таълимӣ, боғчаи кӯдакона, маркази саломатӣ, майдончаи истироҳату варзишӣ, таваққуфгоҳи заминию рӯйзаминӣ, маркази савдову хизматрасонӣ бунёд шуда истодааст. шаҳракеро мемонад хуштарҳу замонавӣ. зимни санҷиш нозирон ба масъулин ва бинокорон нисбати беҳтар иҷро намудани корҳои сохтмонӣ ва рафъи камбудиҳои ҷойдошта тавсияҳо доданд. баъзе камбудиҳо мешаванд, ки барои бартараф кардани онҳо мо амрнома медиҳем. камбудиҳое, ки на он қадар вазнин аст, камбудие, ки мисол бениҳоят барои саломатии инсон зараровар аст, мо метавонем онҳоро тибқи амрнома манъ кунем. барои бартараф намудани камбудӣ мо онҳоро кори фаҳмондатӣ гузаронем. онҳоро баъди бартараф намудан мо иҷоза диҳем барои давом додани корҳои сохтмониашон. миқдори ошёнаҳо аз 9 ошёна то 12 ошёна иборат мебошад ва чуноне ки мебинед корҳои пардозкории пешбиноҳо аксарият буд шудааст. ҳоло дар даруни он корҳои шабакаҳои муҳандисӣ низ дар миқёси 90% ба иҷро расонида шуд. сохтмон албатта дар асоси лоиҳае ки ташхис гузаштагӣ аст, лоиҳаи таҳия карда шуда аз тарафи пажӯҳишгоҳ ва аз ташхис гузаронида шуда сохта шуда истодааст ва он ба талаботҳои меъёрҳое ки дар ҷумҳурӣ мо амал мекунанд мо ҳаракат карда истодем, ки ин талаботҳоро инҷо риоя намоем. баъзе тағйиротҳо агар шуданаш мумкин аст дар миқёсе ки ба талаботҳо мувофиқ карда шавад ва ин ҳаракат дорем, ки он тағйиротҳо ки шуда истоданд бо пажӯҳишгоҳ дар мувофиқа якҷоя ба амал бароварда мешавад. масоҳати шаҳраки мазкур дар маҷмӯъ 5.6 гектарро ташкил медиҳад, ки аз он 8044 метри мураббаъ маркази савдо, 86748 метри мураббаъ масоҳати хонаҳо, 8500 метри мураббаъ муассисаи таълимӣ, 3500 метри мураббаъ муассисаи томактабӣ ва боқимондаи масоҳат барои майдончаҳои варзишӣ ҷудо шудааст. корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи биноҳои истиқоматӣ аз моҳи июли соли 2019 оғоз бахшида шуд. имрӯз минтақаи мазкур пурра намои дигарро ба бар намудааст. биноҳо қомат афрохта, дар баъзеи он корҳои асосӣ ба анҷом расида, бинокорон ба корҳои пардозгарӣ, гузарондани шабакаҳои муҳандисӣ машғуланд. маҷмӯи истиқоматии Platinum Plaza соли 2019 оғоз карда шуда буд ва он иборат аз 15 бинои истиқомати баландошёна, маркази савдо бо таваққуфгоҳаш, мактаб барои 1200 хонанда ва ду боғчаи бачагон 600 ҷойи ҳар якташ. сохтмон то ҳоло давом дорад ва тайёрии сохтмони бинои истиқоматӣ 90% мебошад. ҳоло чуноне ки дидем маркази савдо корҳо дар ҷӯши хурӯш аст ва он дар масоҳати ошёнаҳои он ҳамагӣ 68000 метри квадратиро дар бар мегиранд. мактаб чуноне ки дида истодем тайёриш қисми конструктивиш 85% тайёр аст. боғчаи бачагон низ тайёрияш мана як блокаш дар ошонаи дуюм, блоки дуюме дар ошонаи якум
рафта истодааст. ҳоло дар хусусан мактабе ки мо бояд сохта супорем, тайёрии он чуне ки гуфтем қисми конструктиви аксарият коршудагӣ ҳозир шабакаҳои муҳандисӣ дарунӣ ва берунии он давом дорад. Мактаби номаршуда барои 1200 хонанда пешбинӣ шудааст. дар ҳар як бинои истиқоматӣ 2 лифт, яке бо ғунҷоиши 620 килограмм ва дигаре бо ғунҷоиши 1 тонна насб мегардад. дар баробари оне ки дар 5 бинои баландошиёнаи истиқоматӣ мағозаҳо ба инобат гирифта шудааст, ҳамчунин дар ин шаҳраки замонавӣ як маркази бузурги савдо сохта мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа идома дорад. тибқи нақша маркази савдо аз 7 ошиёна иборат мебошад. афзун шудани шумораи марказҳои савдову хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохтани онҳо маҳз ба хотири дастрасии бемамонияи аҳолӣ ба молу маҳсулоти гуногун аст. дар маркази савдо шароитҳои замонавии хизматрасонӣ барои шаҳрвандон фароҳам оварда мешавад. ҳама намуди бинои иншоот бояд ба 4 талаботи асосӣ: функсионалӣ, техникӣ, иқтисодӣ ва меъморӣ бадеӣ ҷавобгӯ бошанд. дар сурати ҷавобгӯ набудани яке аз талаботи номбурда, бинои иншоот қабул шуморида намешавад, зеро онро бидуни нуқсону камбудиҳо дидан ғайриимкон аст. барои ба пеш наомадани мушкилиҳо дар навбати аввал бояд лоиҳа тибқи меъёрҳои ҷойдошта офарида шавад ва баъдан бинокорон онро бетағйирот бо сифати баланд бунёд кунанд. ҳар сохтмони бузург дар аввал як нақшаи содае ҳаст ва ҳамин гуна бунёд шудани он ба тасмим гирифтани худи сохтмончӣ, ширкатҳои сохтмонӣ ва субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ алоқамандии зич доранд. имрӯз чӣ гуна мебинем дар ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ мавриди диққат аст. айни ҳол мо вобаста ба сифати корҳои сохтмонӣ дар бинои иншооти ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе бо мутахассиси хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Хуршед Мавлонзода. хуб, дар навбати аввал шумо бигӯед ки дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе чӣ қадар бинои иншоот дар ҳоли бунёд қарор дорад? айни замон дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ҳудуди 68 иншоотҳои сохтмонӣ фаъолият доранд. аз он ҷумла бинои нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон дар айни сохтмон қарор доранд. аз тарафи нозирони мо ки дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе вобаста карда шудааст, назорати сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ, сатҳу сифати корҳои лоиҳакашӣ, сифати масъулаҳои истифодашаванда дар сохтмон, сифати масъулаҳои воридшаванда ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз хориҷ ва новобаста сатҳи сифати корҳои ҳама гуна ки ба сохтмону васлгарӣ алоқамандӣ доранд, зери назорати доимӣ аз тарафи мутахассисони мо зери назорати доимӣ қарор доранд. дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ чӣ гуна камбудиҳо ошкор шуданд? аслан аз тарафи сохтмончиён, аз тарафи бинокорон бештар кадом камбудиҳо ошкор гардид? агар назар андозем ба ҳудуди 5 сол қиёс андозем, айни замон камбудиҳое ки 5 сол қабл дар сохтмону иншоотҳои сохташаванда мавҷуд буданд, имрӯз онҳо ба дараҷаи ҳудуди 50-60% кам гаштанд, чунки сохтмончиён, лоиҳакашон, истеҳсолкунандаҳони масъулияи сохтмонӣ аз техникаву технологияҳои муосир, аз талаботу меъёрҳои муосир баҳраманд гаштанд ки сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ ба дараҷаи хеле пеш рафтааст. аслан дар соҳаи сохтмон сифат аз лоиҳа оғоз меёбад. агар лоиҳа дар сатҳи лоиҳакашӣ сифати хуб дошта бошад, сохтмончӣ ки онро аз рӯи лоиҳа сохта ба истифода медиҳад, албатта ки сифати корҳои сохтмонӣ ҳам хуб мешавад. аз ин лиҳоз мо ҳаракат мекунем, вақте ки ба иншооти сохташаванда меравем, аввал аз лоиҳа корро оғоз мекунем, сифати лоиҳаро мебинем ва сипас ба корҳои сохтмонӣ шурӯъ менамоем. хуб, барои субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ имрӯз шумо чӣ ҳамчун як мутахассис чӣ тавсия метиҳед ки дар идомаи корҳои сохтмонӣ бештар ба кадом
корҳо диққати махсус диҳанд? аслан дар корҳои сифати корҳои сохтмонӣ ман фикр мекунам ки ширкатҳои сохтмонӣ ки айни замон фаъолият доранд бештар бояд ба сифати маҳсулоти сохтмонӣ аҳамияти бештар диҳанд, барои он ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғайр аз он ки дар дохили кишвар истеҳсол мешавад, аз хориҷ ҳам ворид мешаванд. барои ман фикр мекунам ки барои санҷиши сифати масъулиҳои сохтмонӣ ки аз хориҷи кишвар ворид мешаванд, ҳатман баъд аз санҷиш онҳоро дар сохтмон истифода баранд, ба ин масъала бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ёдовар мешавем ки асоси бунёди ҳама гуна бинои иншоот ин сифати он аст. ва тамошобинони азиз, чӣ гунае ки андешаҳои мутахассисро дар хусуси сифати корҳои сохтмонӣ шунавидем, ҳамин гуна дар идомаи барномаҳои меъмор ба шумо дар хусуси дигар корҳои сохтмонӣ маълумот медиҳем. бо мо бошед. номураттаб бунёд шудани баъзе биноҳои баландошиёна мушкилии сокинонро дучанд мегардонад. хусусан ҳангоми лоиҳакашӣ ба инобат нагирифтани таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ ва дигар ҷузъиёти асосӣ баъди сохтани биноҳо ба шароити зиндагии аҳолӣ монеагӣ ба пеш меорад. мисоли равшан, бисёри биноҳои истиқоматӣ аз таъмири пурра набаромада ба истифода дода мешаванд ки дар он фаъол набудани системаи обу корезӣ ба таври зарурӣ, хати нӯшокӣ, ба кор надаровардани лифтҳои ёрирасон ва амсоли ин норасоиҳо хеле зиёданд. боиси сар задани камбию нуқсонҳое ки дар сохтмонҳои сохташавандаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар баъзе мавридҳо роҳ дода мешаванд, ин аз ҳисоби дар иншоотҳо дуруст ба роҳ намудани назорати техникӣ ва муаллифӣ, назорати техникӣ аз тарафи фармоишгари иншоот ба роҳ монда мешавад ва назорати муаллифӣ аз тарафи таҳиягари лоиҳае ки лоиҳаи иншоотро таҳия намудааст, аз тарафи ташкилоти ҳамон лоиҳакаш ба роҳ монда мешавад. дар соҳаи шаҳрсозӣ се намуд назорат амалӣ карда мешавад: назорати давлатӣ, назорати техникӣ ва назорати муаллифӣ. аз ҳамин ҳисоб ки шахсони мутасаддие ки дар иншоотҳо аз ҷониби фармоишгарон ва лоиҳакашон дар объектҳои сохташаванда вобаст гардиданд, барои яъне ба роҳ мондани назорати корҳои сохтмонӣ сифати онҳоро бояд зери назорат гиранд ва аз ҳисоби ки онҳо дар баъзе мавридҳо назоратро дар болои сохтмончиён, кормандони сохтмон ки дуруст назорат намекунанд, боиси сар задани чунин камбудиҳо мегардад. дар ҳақиқат сохтмон яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, инъикоскунандаи рушди кишвар ва сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад. масъулини ширкатҳои сохтмониро зарур аст то фаъолияти худро ба сифат ва талаботу меъёрҳои муайяншуда ҷавобгӯ гардонида дар рушду пешрафти кишвари азизамон саҳми намоён дошта бошанд. ва тамоми ширкатҳои сохтмонӣ тавсия дода мешавад ки ҳатман бояд талаботи лоиҳае ки аз ташхиси раёсати экспертизаи давлатии ғайридоираи ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозӣ гузаронида шавад, тибқи ҳамон лоиҳае ки аз ташхис гузаронида шудааст, корҳои сохтмонӣ ба роҳ монда шавад, масъулиҳои сохтмонӣ дорои сертификати мутобиқати сифат бошанд ва дар иншоотҳо назорати техникӣ ва муаллифӣ ҳар вақт ба роҳ монда шавад. коху иморатҳои зебо, бино ё иншооти баландошиёна вобастагии зич дорад ба лоиҳаи он. яъне агар лоиҳа ба тамоми стандартҳои замони муосир ҷавобгӯ бошад, бино ё иншоот мутобиқи он сохта мешавад. тамошобинони азиз, ин буд барномаи меъмор, пешниҳодатон аз телевизиони Тоҷикистон. ҳамеша созандаву бунёдкор бошед. то барномаҳои оянда. хайр.